Vedi pacani tolžinkat daraban. Majotka. Vede čempioni da zarabdam sol. Brat, agar to nebate. салом алейкум, ин барномаи Rap News аз канали Rap Portal ва ман бо шумо Моҳинав. Агрессор бо ҳамроҳии Grossmeister як трек бироварда ки меган хела хубе. Кани биёя гӯш кунем. Аки Акбар бо ҳамроҳии Ҷоник як трекчаи хуб бировардиям ба номи Лицемерка. Трек Айрон Биай. Биё гӯш мекунем. Араба табрик мекунем барои гузаштан ба марҳилаи дигари батлери сол. Ака бо мейлон рӯпарӯ мешава. Хай мебинем ки и дафъ ки зур мебироя. Салом алейкум бачака, рӯзи 9 октябр батлай қатъи мейлон бачаё ча тайрита сахта кагмин. Ма ёд кадана. Медонен и трекчара ки хондагия, и трекчара айзик хондагия, и трекчаи беҳтарин бо номи Нигина медроем дар YouTube каналаш гӯш мекунем. Сиван ба беморхона рафт. Боварӣ дорам ки саломатиш созай, барои ки бо райдер якҷоя як треки бомба тайёр доранд. Vedi pacani tolžinkat daraban. Neki aspay bıcı sarı baraban. Ки боша батла брида боша? И бош. Дига батлеро ранги и бошен, ранги и бош. Бародаромо батла бридем раҳда хона рафтесем тараф қирғанҷон пешвоз буги омадестем. Ама каки надай, акашо кардагам нестем. Макс сторис када мега ки тамом. Макс, чӣ тамом? Нагӯ ки репа бас мекунӣ. Хай хел боша хайрият. Брат, агар то небате, ма да 3 дақиқата ма бари вазш метамта. Меламан дар ҳақиқат меламанай. Ӯ кӯшиш кардастай ки трекҳои нав ба нав брора барои мухлисои репа. Реслай як дис бировард бо ҳамроҳии клипуш. Клипуш оли ҷаноб. Не ки агар дисшам ранги клипуш мешид, бузур мешид. Бос ба смач ва онис як трекчаи зур бировардиям. Гӯшмонакора мемонем, трекчара гӯш мекунем. Беноиб хела мешава ки дар ғарибӣ қарор дора. Аз сторисош маълума ки ҳар рӯз ба трекҳои Кортес кор мерава. Хай хитон дромада бинен. Треки хуб гуфтен? Ина ака Белайс як трекчаи зур ба номи Малышка бировардай. Медроем трекчара гӯш мекунем ва баҳо метиҳем. Бачако дар кофтукоби хайпан. Тима райдера мега ки сум наёфтиву баъд шона расидӣ. Нафаҳмидам. Шона бираси бо сумат метан? одамо ай процесси кори худчон кайф мекунанд. Фредам ай трекҳои худаш кайф кардастай. Як треки нави дига бировардай бо номи Рӯзи туюд. Ку биё гӯш мекунем, орам кайф мекунем. Исен Тайсон пешай батли Ҷокеру Рейман микрофони озод ташкил кард. Не ки қариб буд ки дар ин батли сеюми Далершоу Бастер ташкил мешид. Бачаҳо биромаданд дар микрофони озод текстошона бар зидди якдигар хонданд. Не ки хайрият ки ягон гап нашид. Реймонд пешай батл биромаданаш ваъда дод ки ба ғолибият мебироя. Не ки ғолиб шуданаш маълум нест, барое ки хулосаи доварро аннулировать карда шуд ва Исен Тайсон хулоса баровард ки баъд ай тамошои видеои батл бо ай сар хулосабарорӣ мекунанд. Oz nakrim stories. Ne maqsad bugun mebrom? ин буд барномаи Rap News. Агар хоҳед ки 20 сомон кор кунед, дар рақамҳои зери видео буда муроҷиат кунед ва 20 сомонӣ бурд намоед.